замоне ки президент шудам аз муҳофизон хоҳиш кардам ки дар шаҳр сайр кунанд. пас аз сайру гашт ва хӯрокхӯрӣ ба тарабхона рафтем. дар яке аз тарабхонаҳои марказӣ нишастем ва аз ҳар кадоми мо пурсиданд ки чӣ мехоҳем. пас аз каме интизор шудан як пешхидмате пайдо шуд ки менюи моро овард ва дар он лаҳза ман фаҳмидам ки дар паси миз як марди танҳое нишастааст ки дар рӯ ба рӯи мо интизори хизмат буд. вақте ки ба ӯ хизмат карданд ба яке аз сарбозони худ гуфтам: равед аз ин мард хоҳиш кунед ки бо мо ҳамроҳ шавад. сарбоз рафта даъвати маро расонд. мард аз ҷои хеста табақро гирифта ба паҳлӯи ман нишаст. ҳангоми хӯрокхӯрӣ дастҳояш доимо меларзиданд ва ӯ ба боло нигоҳ намекард. вақте ки хӯрокхӯриро тамом кардем, ӯ ҳатто ба ман нигоҳ накарда ишораи хайрбошӣ намуд. ман дасти ӯро фишурдаму рафтам. сарбоз ба ман гуфт: мадиба, ба фикрам ин мард сахт бемор аст, чунки ҳангоми хӯрок хӯрдан дастонаш меларзиданд. умуман не, сабаби ларзиши ӯ дигар аст, ҷавоб додам ман. онҳо ба ман аҷоиб нигаристанд ва ман ба онҳо гуфтам: ин мард нигаҳбони зиндоне буд ки ман дар он ҷо маҳбус будам. вақте пас аз шиканҷа ки ба ман мекарданд, ман дод мезадам ва об мехостам. ӯ омада ба ман зулм карда ба ҳолам ханда мекард ва ба ҷои об додан ба сари ман пешоб мекард. вай бемор набуд, метарсиду меларзид. шояд метарсид ки акнун ки ман президенти Африқои Ҷанубӣ ҳастам, ӯро ба зиндон меандозам ва ҳамон тавре ки бо ман рафтор карда буд, шиканҷа ва таҳқираш мекард. аммо ман ин гуна нестам. ин рафтор ҷузъи хислати ман ва одоби ман нест. ақлҳое ки қасос мехоҳанд, давлатҳоро вайрон менамоянд ва онҳое ки мусолиҳа мехоҳанд, миллатро эҷод мекунанд.